салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. ду теннисбози русро абадан аз кули мусобиқаҳои теннис маҳрум карданд. болои сухта намакоб инро мегӯянд. бе ҳамунам вазъи феълии фазои варзишии Русия он қадар хуб нест. дар мусобиқаҳои фароҷаҳонӣ русҳо ба қавле ин қадар хору зор набуданд. хулас теннисбозон София Димитриева ва Алия Мердеева бо сабаби иштирок дар бозиҳои харидашуда, яъне маслиҳати пинҳонии пулишуда, абадан аз дилхоҳ мусобиқаҳои байналмилалӣ маҳрум шуданд. ҳатто ин ду нафар ба сифати мухлис низ ба корт роҳ дода намешаванд. ана инро ҷазо мегӯянд. Димитриева ба кӯмаки пул 6 бозиро харидааст ва Мердеева ҳамагӣ дар ду бозиҳои харидашуда иштирок кардааст. гуфта мешавад ки ин ду нафар ҳатто дар рақобатҳои ҷуфтӣ як маротиба бозиро харидаанд. аз ин рӯ дар натиҷаи таҳқиқотҳои судӣ ҳатто иштироки онҳоро мамнӯъ донистанд. инро сомонаи расмии Tennis Integrity Agency расонаӣ кард ва ин ду нафар ба пираҳани ҳоло доғдори Русия дар фазои варзишӣ доғи дигар зам карданд. Фрэнк Лэмпардро аз симати сармураббигӣ барканор карданд ва молики дастаи Челси Роман Абрамович барои ин аз ҷониби сармураббии дастаи Ливерпул Юрген Клоп мавриди интиқод қарор гирифт. Юрген Клоп зирис дар нишасти матбуотӣ хулосаи Абрамовичро рафтори нодуруст дар нисбати Лэмпард донист. ӯ гуфтааст ки Челси дар бозори трансферӣ имсол фаъолтарин даста буд. аз ин рӯ барои даста сохтан вақт лозим меояд. бовар нокарданист ки нисбати як сармураббии навкор чунин зуд хулоса барорӣ. ҷаноби Абрамович ба шумо шанс ва пул медиҳад, аммо ӯ бетоқаттарин одами рӯи дуньёст. ман хурсандам ки дар се бошгоҳи беҳтарини дуньё кор кардам. ҳам Майнц, ҳам Боруссия Дортмунд ва инак Ливерпул ба ман вақти зиёд дода буданд. медонед барои чӣ? барои он ки раҳбарият медонистанд ки кори дуруст анҷом медиҳанд. Челси 15 соли охир чанд сармураббӣ иваз кард? дар ин ҷоя муваффақ мешавӣ ё ронда, гуфтааст Юрген Клоп. агар ин тавр бошад, Лэмпард дар қатори рондашудааст. дирӯз ба шумо як суол додам, ёд доред? гуфтам ки агар Лукаку ва Ибрагимович ба ҷанги як ба як бароянд, кӣ ғолиб мешавад? айнан ба ҳамин суол Ҳабиб Нурмагомедов ҷавоб гардонид. ин дар ҳоле шуд ки саҳифаи машҳури 433 дар Инстаграм барои обуначиҳояш ин суолро пешниҳод кард ва дар ҷои шарҳ дар баробари ҳазорҳо нафари дигар Ҳабиб низ назари худро гуфт. мегӯянд ки усто аз дигарон хубтар медонад. хулас Ҳабиб ҷавоб гардонидааст ки Златан Ибрагимович тамом, чизе дигар илова накардааст. мавзӯи ҷанги якбаяки Лукаку ва Ибрагимович дар ҳоле ба қавле муд шуд ки дар бозии дирӯза миёни Интер ва Милан байни шведӣ ва белгиягӣ ба қавле гапҳо гурехт ва қариб буд онҳо ба ҷанги танбатан бароянд. зур аст вақте миёни ду одами ҷиддӣ ва бузургҷуса гапҳо мегурезад. тамошояш ҳам аҷиб аст, вагарна ҷанги манвори харобакон на муҳим аст, на маънӣ дорад. дар дастаи иртиши шаҳри Омск фоҷиа ба миён омад. футболбози дастаи мазкур Игор Дробиш аз ҷониби шахсони номаълум кушта шуд. ба сари футболбоз ва як дӯсти ӯ шахсони номаълум бо корт ҳамла карданд ки дар натиҷа футболбози 21-солаи дастаи шаҳри Омск Игор Дробиш ба ҳалокат расид ва дӯсташ ҳоло дар шуъбаи эҳёгарӣ ё худ вазнихона бо марг даст ба гиребон аст. ин ҳодиса соати 2:20 шаб рух додааст ва аввалин нафаре ки хабари шумро тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ расонаӣ кард бародари дӯсти футболбоз Денис Мелчаков мебошад. раёсати корҳои дохилии шаҳри Омск низ тавассути сомонаи расмияшон ин хабарро тасдиқ карданд ва барои пайдо кардани қотилон гурӯҳҳои махсус ташкил дода шудааст. биёед як ҳоли зори варзиши Русияро таҳлил кунем. бовар кунед далелҳое дорем ки шуниданаш аҷиб аст. меравем сари мақсад. ҳарчанд ки иштиёқмандони шӯравии бузург ва мухлисони варзиши Россия дар мавриди ҷанҷолҳои зидди допингӣ аз калонтарин кишвари дунёӣ ҳифозат мекунанду таҳримотҳои бузург зидди варзиши русиро маҳкум менамоянд, ба назарам ин кори воқеан нодуруст аст. баъзеҳо мегӯянд ки истифодаи допинг аз ҷониби варзишгарон дар дигар кишвар низ маъмул асту ҷазодиҳии танҳо варзишгарони рус паёмадҳои сиёсиро дорост. ба инаш кор надорам, ҳамонро гуфтаниам ки бо ёдоварӣ аз паёмадҳои сангини бозиҳои зимистонаи Олимпии Сочи 2014 ва ҷазои шармандавор барои варзишгарони русӣ дарси ибрат нашуду қариб ҳар моҳ боз ҳам дар ташхисоти тиббии варзишгарони рус нишонаҳои допингӣ ёфт мешавад ва ба қавле дуруст ҳам кардаанд ки нисбати истифодабарандагони маводҳои допингӣ ҷазоҳои арзанда раво мебинанд.
дар ин асно бояд гуфт ки нишондоди мусбии допингии Сергей Шубенков ин бадтарин рафти кор аст ва бо чунин ҳолат албатта ки эътибори Мария Ласискене дар замин хоҳад рехт. қаҳрамони ҷаҳон оид ба давидан бо садогузориҳои Сергей Шубенков тибқи маълумоти расонаҳо вақти ташхиси зидди допингӣ натиҷаи мусбит дар истифодаи фуросемиди манъшуда додааст. як моҳ аз қарори суди арбитражии варзишӣ дар хусуси маъни истифодаи парчаму суруди миллии Россия дар бузургтарин мусобиқаҳои варзишӣ нагузашта буд ки дар варзиши Россия боз ҳам таркиши допингӣ ба миён омад. санаи 27 январи соли 2021 рӯзе мебошад ки варзиши сабуки русӣ боз ҳам ба нобудӣ рафту ин маврид бидуни эҳёшавӣ охирин суруди моттамӣ хоҳад шунид ва кулли ин ҳам пас аз оне ки натиҷаи мусбии допингие ки қаҳрамони ҷаҳон аз рӯи давидан бо садгузорӣ додааст. Шубенков бо ҳамроҳии Мария Ласискене ва Анжелика Сидорова аз тозакортарин варзишгарони русӣ дар варзиши сабук буданд ки чанд соли ахир аз барои барқарорсозии шарафи варзиши русӣ дар муборизаанду дорои эътибори хоса дар ҷаҳон мебошанд. аз ин пас кулли афсонаҳо дар хусуси варзиши сабуки русӣ ба ҳақиқат табдил меёбанд. дигар боварие нест ки дар натиҷаи мусбии допингии Сергей Шубенков бадхоҳони Россия айбдоранд. Сергей дар истифодаи фуросемид маҳкум шудаву ин навъи мавод ҳам ба гурӯҳи маводҳои зидди допингӣ шомил аст. ҳамчунин фуросемид дар варзиш таърихан барои нест кардани паёмадҳои дигари допингӣ истифода мешавад ва солиёни зиёд инҷониб ба таври сохтакорона истифода мегардад. илова бар ин фуросемид аллакай роҳнамои асосии Россияи допингӣ аст ба мисоли эритропоетин. албатта ки Шубенков дорои ҷанбаҳои худсафедкунӣ ҳам ҳаст, агар ки дар ташхисоти маҳлули гурӯҳи Б натиҷаи манфӣ бошад. дар чунин сурат кулли айбдоркуниҳо аз сараш соқит мешаванд. аз ҷониби дигар намояндагони варзиши сабуки Россия ба дараҷае бадном шуданд ки натиҷаҳои ташхис аз маҳлули гурӯҳи Б ҳам ба додашон намерасад ва ба ҳамин барзамин афтодани эътибори Шубенков ҳам аллакай наздик расидааст. мудҳиштарин ҳолат он аст ки дигар бо Мария Ласискене ва Сидорова ҳам ҳеҷ кас бовар намекунад, чаро ки то ҳамин дам танҳо ҳамин сегона дар варзиши сабуки Россия тозакору беайб монда буданду халос, ҳарчанд ки то кушодани маҳлули гурӯҳи Б фурсатҳо мондаанд. вале суол мекунем ки кадом вақт ҷанҷолҳои допингӣ бар нафъи Россия анҷом ёфтаанд? албатта ки ҳеҷ вақт не. пас аз қазияи мудҳиш атрофи Шубенков далел ҳам нест ки Ласискене ва Сидорова ҳатто тарти парчами миёнарав ҳам баромад кардан иҷозат медиҳанд. то бозиҳои олимпӣ бошад рӯзҳои наздик боқӣ мондаанд ва қаҳрамонони ҷаҳон бошанд аз Россия тақдирашон ба қавле аз варзиши шамолу дар як мӯи борике кашол аст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.